ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, обуначиҳои канали мо арзонтиҷе. Дӯстони азиз, навор кардем навори Toyota Corollaҳо. Нархи навои имрӯза аз 55,000 сомонӣ оғоз мешавад. Дӯстони азиз, хоҳиш мекунем дар канали арзонтиҷе подписатсия кунед. Сайти нав ҳастаи сайти беҳтарин. Кадом намуди мошинро мехоҳед ки як навор кунед? Дӯстон, дар комментария бинависед. Худохоҳад мо дар навори оянда ҳатман як навор карда барои шумо пешкаш мекунем. ва дӯстон, агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техникаву аппарат, ягон маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, дар ватсаи ман 409 12 39 39 қад муроҷиат кунед. Худохоҳад мо дар навори оянда ҳатман реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, инак аввалин эълони мо дар навори имрӯза Toyota Corolla 400 соли баромад 2014 сол, мотор объём 1.8 мебошад. Коробка передачаш автоматика, сӯзишвориш танҳо бензин. мошин гуфтаги ки мотор, коробка ходовои сол, ҳуҷҷат ҳам дорад. Утилизатсия расмурка кардагии қоидавӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Кожани салон. Нархи мошин 99,000 сомонӣ. Харидори аниқ бошед, гуфтага боз савдо муомила мешавад. Нафароне ки дӯстони азиз ҳамин намуди мошин мехоҳед, Toyota Corolla бо нархи 99,000 сомонӣ дар рақамҳои рӯи экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 77,000 сомонии Toyota Corolla-тон ёфтем бо нархи дастрас, соли баромад 2012 сол, мотор объём 1.8, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензини холи, краскаш сабсафед, ҳолатиш беҳтарин. хоб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 77,000 сомониш мегӯяд. Як сола ҳуда, утилизатсия кардагии тайёр бе камбудӣ. дар рақамҳои 889 97 95 95 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарро шумо аз худашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, нагуфта намонад ки пешакӣ хоҳиш мекунем ба ягон каса пешпардохт ягон сум залог напартонед. Зиндаву сарбаланд бошед. Навора тамошо кунед, дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, то ин ки аз нархи навои мошини арзон бохабар шавед. дӯстони азиз, марҳамат, Toyota Corolla 3 ҳастай, соли баромад 2011 сол, состояниш бениҳоят хуб, объём мотор 1.8, коробка передачи автоматик, задни камера, передни камера, монитори Android, мултирули яктарафа, 4 стеклоподъёмник, кондитсионер ях кор мекунад, краскаш кабутак, кузуфиш тозаҳак, хоб 4 дискабалон пачка. дӯстон, бензини холи қади ҳаракат мекунад. Аз учур синмат кардаги номерҳош транзит мебошад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша дӯстон 111,000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед, гуфтаги мошина биё аз наздик бубин, савдо муомила мешавад дар назди ҳамин мошин. нафароне ки дӯстони азиз Toyota Corolla мехостем бо нархҳои арзон ва дастрас, дар охириш ҳастай, лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. дӯстони азиз, марҳамат, боз Toyota Corolla ҳастай, Corolla 2, соли баромади 2008 сол, мотор объём 1.10, 6 сӯзишворияш бензин, газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. коробкаш автоматик, кузуфиш тозаҳак, 4 баллони пачка, но аз учур синмат кардаги номерош транзит гуфтага қарор дорад дар Душанбе. нархи мошин 68,000 сомонӣ. ҳуҷҷат ҳам, утилизатсия ҳам кардагии тайёра, кондитсионер ях кор мекунад. 68,000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқро шумо аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Toyota Corolla 1 ҳаста, яъне ки кузуфи универсал, 2006 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи, сӯзишворияш бензин, газ кор мекунад. мошин краскаш кабутак, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагӣ ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нархи 67,000 сомонӣ. харидори аниқ бошед, гуфтагӣ боз савдо муомила мешавад.
дар рақамҳои 93 769 93 94 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва нектари караванро аз худашон караванро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, боз кадом намуди мақсад ки мошинҳоро мехоҳед ки як навро кунед, дар комментария дилхоҳ мошина бинависед. худохоҳад мо дар наврои оянда ҳатман ҷойгириш мекунем. дар охири навор дӯстон, боз дуто Corolla яги фурӯшӣ ҳастай. соли 2007 моторобиён 1.6 коробка передачаи автоматикай. красткаш сабсафед аз учур силимат кардаги номерош транзит. коробкаш автоматик гуфтем танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Пешина, Қоғонтепа. нархи мошин 55 000 сомонӣ. дастфурӯшни пул дар кора боз камтарак арзон мешавад. неки дӯстони азиз, хоҳиш мекунем пешакӣ ба ягон каса ягон сум пешпардохт залуқ напартоем. то рафта мошина аз наздик дида баъдан метавонед бихаридша. дар рақамҳои рӯи экрани 971 74 44 47 қад метавонед дар тамос бароед. дӯстон, инак ин охирон эълон дар навори имрӯза боз Toyota Corolla як ҳастад. соли баромади 2005 сол. мотор 1.5 коробка автоматик, сӯзишвориш бензини холӣ, 4 баллони 70-80%, красткаш сабсафеда. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархи мошин 60 000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед гуфтагай боз камтарак савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 214 14 70 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва нектарашон аз худашон пурсон шавед. навори имрӯза мо дӯстон ба ҳамдин ҳастем. боқӣ сарбаланд бошед. худованд нигаҳбон бошад. дастгирии шумо пешраи мост. хайр, худоҳофиз.